салом тамошобинони азиз, барномаи иттилоотии паём аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар студия Наҷиба Раҳимзода. 27 ноябр дар шаҳри Бишкеки Ҷумҳурии Қирғизистон президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нишасти навбатии Шӯрои амнияти дастаҷамии Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. 27 ноябр дар шаҳри Бишкеки Ҷумҳурии Қирғизистон президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нишасти навбатии Шӯрои амнияти дастҷамъии Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ба роҳбари кишвари мизбон барои муҳайёсозии шароити хуби ҳамоиш арзи сипос намуда, ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкорӣ дар доираи Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъиро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. зимнан зикр гардид ки Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар низоми амнияти минтақавӣ нақши муҳим бозида, кафили амну субот ва тақвияти имкониятҳои мудофиавии кишварҳои минтақа мебошад. тоҷикистон ки дар сафи пеши самти ҷанубии мудофиаи дастҷамъӣ қарор дорад, ба талошҳо барои тақвияти субот ва таъмини амният дар минтақаи масъулияти созмон дар Осиёи марказӣ таваҷҷӯҳи доимӣ дорад, таъкид намуданд президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. сарвари давлати Тоҷикистон авзои байналмилалиро мураккабу душвор пешгӯишаванда арзёбӣ намуда, аз тадбирҳои муштараки рӯзномаи нишасти Шӯрои амнияти дастҷамъӣ аз ҷумла санадҳои барои қабул пешниҳодшуда пуштибонӣ намуданд. аз ҷумла таъкид гардид ки Тоҷикистон қабули нақшаи рушди ҳамкории ҳарбии давлатҳои аъзои Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъиро барои солҳои 2026-2030 дастгирӣ менамояд. қабули қарор дар бораи тасдиқи стратегияи зидди мухаддароти давлатҳои аъзои Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ барои солҳои 2026-2030 низ аз ҷониби сарвари давлати мо дастгирӣ ёфт. зимнан дарёфти роҳҳои ҳамкорӣ миёни Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва маркази зидди мухаддаротии Созмони ҳамкории Шанхай ки дар шаҳри Душанбе таъсис меёбад ба мақсад мувофиқ дониста шуд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз барномаи ҳадафманди байнидавлатии Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ барои таҳкими сарҳади Тоҷикистону Афғонистон ки қаблан қабул шуда буд, бо арзи сипос ёдовар шуда, ҳамзамон изҳори умед намуданд ки татбиқи самарабахши он таъмин хоҳад шуд. президенти кишвари мо аҳамияти таъсиси маркази аксуламалҳои башардӯстонаи Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар Тоҷикистонро таъкид намуда, изҳори бовар намуданд ки ин масъала аз ҷониби кишварҳои аъзо дастгирӣ хоҳад ёфт. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масоили вобаста ба таҳдиду хатарҳои ҷаҳони имрӯза чун терроризму экстремизм, гардиши ғайруқонунии маводи мухаддир ва ҷиноятҳои созмонёфтаи фаромиллӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуданд. дар ин робита сарвари давлати мо бо ёдоварӣ аз истифодаи фазои маҷозӣ аз ҷумла зеҳни сунъӣ аз ҷониби сохторҳои террористию ифротӣ бар зарурати табодули маълумоти фаврӣ ва идораи ин хатарҳо бо технологияҳои нави рақамӣ таъкид намуданд. дар фароварди сухан президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори бовар намуданд ки қарорҳои дар ин ҳамоиш қабулшаванда ба таҳким ва рушди ҳамкории минбаъдаи кишварҳои аъзои созмон мусоидати фаъол хоҳад намуд. дар ҷанбасти ҳамоиш аз ҷониби сарвари давлатҳои аъзои Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ як зумра санадҳои нави муҳим ба имзо расид. дар ҳошияи ҷаласаи навбатии Шӯрои амнияти дастаҷамии Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ дар шаҳри Бишкек президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин мулоқот намуданд. дар вохӯрии масоили вобаста ба ҳамкории гуногунҷанбаи ду кишвар баррасӣ шуд. бо қаноатмандӣ таъкид гардид ки ҳамкории Тоҷикистону Русия дар заминаи шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ мунтазам рушд меёбад. таваҷҷӯҳи зиёд ба таҳкими ҳамкорӣ дар муборизаи муштарак бар зидди таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир мисли терроризму экстремизм ва ҷиноятҳои фаромарзии вобаста ба гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва ҷиноятҳои киберӣ зоҳир гардид. зарурати густариши ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ, сармоягузорӣ ва робитаҳои миёни минтақаҳои ду кишвар низ мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт.
аҳамияти тақвияти ҳамкорӣ дар соҳаҳои маориф, фарҳанг ва дигар бахшҳои башарӣ таъкид гардид. ҳамчунин доир ба мавзӯъҳои алоҳидаи рӯзномаи минтақавию байналмилалии гуфтугӯи судманд сурат гирифт. Уважаемый Имамалий Шарипович, очень рад вас, может, на полях нашего мероприятия по линии ОДКБ отдельно с вами встретиться, тоже поговорить по дальнейшему развитию наших двусторонних связей. В целом у нас все проходит по нашим планам, скоординированным между нами еще в ходе моего визита. Хочу вас поблагодарить еще раз за радушный прием в Таджикистане. Все движется, правительство работает по всем приоритетным направлениям. Товарооборот у нас подрастает, что самое главное. Ну и по вопросам региональной безопасности мы с вами тоже в постоянном контакте. Понимаем, что происходит и на ваших границах. Наши специальные службы, министерства, силовые министерства тоже работают друг с другом. Ну, конечно, было бы грех не воспользоваться возможностью встретиться и переговорить с глазу на глаз по всем вопросам, которые представляют особый интерес как для Таджикистана, так и для России. Уважаемый Андрей Владимирович, большое спасибо за возможности нашей встречи. Наши двусторонние отношения развиваются по нарастающим. Товарооборот увеличивается по сравнению с прошлым годом почти на 20%. Нерешенные какие-то вопросы между нашими странами не существует. Все идет по плану. имрӯз ҷаҳон бо ҳодисаҳои наву пешбинӣ нашавандаи иқлимӣ рӯбарӯ аст. тағйирёбии иқлим, коҳиши боришот ва гармшавии ҳаво на танҳо сохтори табиатро дигаргун карда истоданд, балки ба тамоми соҳаҳои иқтисод, бахусус ба гидроэнергетика ки манбаи асосии нерӯи барқи Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, таъсири ҷиддӣ мерасонанд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар муқоиса ба солҳои гузашта, соли ҷорӣ дар Тоҷикистон тағйирёбии назарраси иқлим мушоҳида шудааст. боришот кам гардид, ҳаво гарм боқӣ монд ва ин раванд ба қавли мутахассисони маркази обу ҳавосанҷии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷаи мустақими тағйирёбии иқлим мебошад. имсол манатаи 25 рӯз аллакай паси сар шуд, лекин танҳо 3 ва 4 ноябр дар бахше аз минтақаҳои ҷумҳурӣ бурдани боришот ба қайд гирифта шудагӣ буд. чунин вазъи ҳаво то охири моҳ давом хоҳад дод. яке аз омилҳои таҳшатноке ки мо онро имсол мушоҳида кардем 25 октябр ин ҳаракат кардан ё канда шудани қисмате аз пирахи дидал буд ки сабаби асосии ҳаракати он дар фасли баҳор ва тобистон ҳарорат ниҳоят баланд буд. гармшавии ҳаво ва кам шудани боришот боис гардиданд ки сатҳи об дар дарёҳо паст шавад. ин ҳолат дар мавсимҳои тирамоҳу зимистон, вақте ки кишвар бештар ба нерӯи барқ ниёз дорад, оқибатҳои худро зиёдтар нишон медиҳад. асоси низоми энергетикии ҷумҳурии Тоҷикистонро гидроэнергетика ташкил медиҳад ва беш аз 95% истеҳсоли нерӯи барқ имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба нерӯгоҳҳои барқии обӣ рост меоянд. муҳимтарин паёмад аз ҳамин раванд коҳиши резиши об ба обанборҳои гидроэнергетикӣ мебошад. танҳо ба обанбори Норак, бузургтарин нерӯгоҳи барқи обии кишвар ва яке аз нерӯгоҳҳои муҳими минтақа, резиши об нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 14% кам шудааст. ба ҳолати 26 ноябри соли 2025 дар қиёс ба соли гузашта сатҳи оби обанбори Норак тақрибан зиёда аз 3 метр паст мебошад. ин рақамҳо танҳо шумора нестанд. онҳо нишон медиҳанд ки нерӯи барқ дар кишвар ба таври бевосита аз табиат вобаста мебошад. истеҳсоли нерӯи барқ дар силсила нерӯгоҳҳои поёноб, яъне масалан силсила нерӯгоҳи барқи оби Бойғозӣ, Сангтуда 1, Сангтуда 2, нерӯгоҳи Сарбанд аз воридот об ба обанбори Норак вобастагии зишт дорад. дар Тоҷикистон зиёда аз 95% нерӯи барқ аз гидроэнергетика истеҳсол мешавад. яъне ҳар тағйироти табиӣ, ҳар камшавии боришот ва ҳар дараҷаи кам шудани сатҳи об дар дарёҳо ба истеҳсоли нерӯи барқ таъсири мустақим мерасонад. айни замон на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар минтақа низ мушкилоти таъминоти барқ
мавҷуд аст дар давраи тирамоҳу зимистон. аз ҳамин рӯ аз шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон даъват меорем ки дар давраи тирамоҳу зимистон нерӯи барқро сафаронок ва сарфакорона истифода баранд. агар нерӯи барқ бемақсад ва аз ҳад зиёд истифода шавад, оби дар обанборҳо захира шуда зуд харҷ мегардад. ин метавонад боиси маҳдуд гардидани имконияти истеҳсоли нерӯи барқ то мавсими баҳор шавад. санҷишҳои мақомоти давлатӣ нишон доданд, ки мутаассифона дар баъзе ҳолатҳо шаҳрвандон нерӯи барқро ғайриқонунӣ истифода мебаранд. санҷишҳои агентӣ нишон медиҳад, ки дар давоми 10 моҳи соли ҷорӣ аз ҷониби истифодабарандагон зиёда аз 2000 ҳолатҳои ғайриқонунӣ истифода нерӯи барқ ошкор гардидааст. ҳаҷми зарари ғайриқонунӣ истифода намудани истифодабарандагон дар давоми 10 моҳи соли ҷорӣ зиёда аз 134 миллион киловаттсоатро ташкил дода, маблағи зарар бошад зиёда аз 158 миллион сомониро дар бар мегирад. агарчи нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта талафоти нерӯи барқ дар ҷумҳурӣ 2,77% кам гардида бошад ҳам, вале ин рақам қаноатбахш нест. давоми соли ҷорӣ барои ғайриқонунӣ ва ғайримақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ ба қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиротҳо ворид гардид. аз ҷумла ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҳукмронии маъмурии Тоҷикистон дар самти ғайриқонунӣ истифодаи энергияи барқ тағйиротҳо ворид гардида, барои ғайримақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ ҷавобгарӣ пурзур гардида, ҳатто то аз озодӣ маҳрум намудан то 10 сол пешбинӣ гардидааст. дар соли равон ҳаҷми умумии талафоти нерӯи барқ 15,98%ро ташкил додааст. коҳиши истеҳсоли нерӯи барқ ба корхонаҳои саноатӣ, истеҳсоли маҳсулот, фаъолияти нақлиёт, хизматрасониҳо ва тамоми соҳаҳое ки аз нерӯи барқ вобастаанд, таъсири ҷиддӣ мерасонад. ҳар сокини кишвар бояд дарк кунад, ки аз ҳар 1 киловатт соат нерӯи барқ ояндаи энергетикаи кишвар вобаста мебошад. истифодаи босамар ва сарфакоронаи нерӯи барқ вазифаи шаҳрвандист. мувофиқи таҳлилҳои коршиносон имрӯз дар тамоми сайёра таъминот бо нерӯи барқ қаноатбахш намебошад. пешрафти илму техника ва таҷрибаҳои ҷаҳонӣ нишон медиҳанд, ки истифодаи манбаъҳои алтернативии энергия аз қабили бунёди нерӯгоҳҳои офтобии барқӣ ва насби панелҳои офтобӣ ба рушди иқтисодии ҳар як хонавода мусоидат карда, дар соҳаи энергетика ва ҳифзи ҳавои атмосфера заминаи хуб мегузорад. гузориши ҳамкоронамон аз вилояти Суғд ҳамин мавзӯъро фарогир аст. бинобар омилҳои пешгӯинашаванда ба хусус тағйирёбии бесобиқии иқлим ва оқибатҳои ногувори он, пеш аз ҳама мушкилоти обу иқлим, нерӯи барқ ва маводи ғизоӣ аз қабили масъалаҳои ҳалталаб дар аксар кишварҳои олам мебошад. коршиносон таъкид медоранд, ки имрӯз дар тамоми сайёра таъминот бо нерӯи барқ қаноатбахш намебошад, зеро сол то сол талабот ба нерӯи барқ афзуда истодааст. дар ин маврид коршиносони байналмилалӣ воситаҳои аз ин норасоӣ раҳоӣ ёфтанро пешниҳод намуданд, ки ин ҳам бошад бунёди нерӯгоҳҳои офтобӣ, истифодаи манбаъҳои алтернативии энергия ва сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони соҳиб истиқлолӣ маҳз бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон даҳҳо нерӯгоҳҳои барқӣ обӣ бунёд шуданд ва тибқи таҳлилҳо таъминоти кишвар бо нерӯи барқ дар қиёс ба солҳои аввали соҳиб истиқлолӣ чандин дараҷа беҳтару хубтар гардид, вале вобаста ба афзудани шумораи аҳолии пешрафти иҷтимоию иқтисодии мамлакат талабот ба нерӯи барқ низ афзоиш меёбад. ҳамаи ин тақозо менамояд, ки дар истифодаи барқ бояд сарфакор ва боинсоф бошем. сабаби асосии ин норасоигии об дар обанбори Норак, ки яке аз иқтидораш баландтарини ҷумҳурӣ мебошад, ки зиёда аз 65-70% ҷумҳурии об бо барқи доимӣ таъмин менамояд. паст шудани сатҳи обанбор, инчунин хушксолӣ омадан, инчунин истифодабарӣ сол ба сол изофа шуданаш. аз меъёр изофа истифода бардан садама мешавад. дар хатои интиқоли барқ садама шавад, муштариони муҳтарам бебарқ мемонанд. аз ин лиҳоз эҳтиромона хоҳиш мекардам, ки ҳангоми барқ шудан сарфакорона истифода бурда, таҷҳизотҳои замонавӣ каммасраф истифода баранд. талабот ба истифодаи энергияи барқ аз ҷониби муштариён, корхонаҳои саноатӣ, иншоотҳои таъиноти гуногуни иҷтимоӣ ва иқтисодӣ ҳамасола ба андозаи 10-12% зиёд шуда истодааст. бинобар ин мутахассисон
дар ин самт кӯшиш доранд ки ҷиҳати таъмини талаботи афзунашаванда аз ҳама тадбирҳои имконатҳои техникӣ мавҷуда бо воситаи таҷдид ва азнавсозии зерискоҳи барқи 220 110 500 киловольт ва хатҳои барқи 220 ва 110 киловольт корбарӣ намоянд. пешрафти илму техника ва таҷрибаҳои ҷаҳонӣ нишон медиҳад ки истифодаи манбаъҳои алтернативии энергетикӣ аз қабили бунёди нерӯгоҳҳои офтобӣ насби панелҳои офтобӣ ба рушди иқтисодии ҳар як хонавода мусоидат карда дар соҳаи энергетика ва ҳифзи ҳавои атмосфера заминии хуб мегузорад. мувофиқи стратегияи рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2023-2037 дар мамлакат ки дар як сол 280-330 рӯзи офтобӣ ба қайд гирифта мешавад, нерӯи офтоб ҳамчун манбаи дуюми энергия барқарор шаванда пас аз нерӯи об хеле мусоид аст. яъне манбаъҳои энергияи офтобӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон баланд мебошанд. ба андешаи коршиносон бо дастрас шудани таҷҳизоти офтобӣ зиндагии сокинони мамлакат беҳтар гардида он дар 3-4 сол хароҷоташро мебарорад ва ба мардум ба муддати тӯлонӣ хизмат мекунад. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки имрӯзҳо чунин панелҳо дар корхонаҳои истеҳсолӣ, муассисаҳои иҷтимоӣ ва ҳатто хонаҳои сокинон насб шуданд ва самараи хуби иқтисодиро ба онҳо расонида истодаанд. муфидии нерӯҳои офтобии барқӣ дар он аст ки талаботи муштариёнро ба нерӯи барқ хушсифат амалӣ набуда таҷҳизотҳое ки истифода мешаванд дар онҳо истифода мешаванд дар муҳлати 3-4 сол метавонанд аз ҳисоби барқи истеҳсол намудаашон хароҷот рӯй пӯш намоянд ва муҳлати истифодаи ин дастгоҳҳо то аз 10 то 25 сол мебошад ки метавонад сарбории шабакаҳои интиқоли барқиро нисбатан камтар кунад. тибқи маълумотҳои аз тарафи шахсони масъул муайян шуда дар тоҷикистони азизамо 265 рӯзи офтобӣ ҳаст. насби панелҳои офтобӣ аз ҷиҳати иқтисодӣ аз ҳисобҳои пешакии мутахассисон агар мо насб кунем ҳамон хароҷоте ки дар насби панелҳои офтобӣ хароҷот кардем дар муддати 3-4 сол хароҷоти истифодабариро ба пуррагӣ пардохт мекунанд. боқӣ монда муҳлати истифодабарӣ 10 сол то 25 сола пешниҳод мекунанд мутахассисон. агар дар давоми 4-5 сол ба пуррагӣ хароҷоте бурод, боқӣ монда истифодабарӣ ройгон мешавад. панелҳои офтобӣ дастгоҳҳое мебошанд ки энергияи офтобро ба барқ табдил медиҳанд ва манбаи тозаю дастрас барои энергия мебошанд. энергияи офтобӣ манбаи барқароршавандаи энергия аст ки ба табиат зарар намерасонад. панелҳои офтобӣ қадаме ба сӯи мустақилияти энергетикӣ ва ҳифзи сайёра мебошанд. дар ин самт бояд шаҳрвандон масъулияти ҷиддӣ эҳсос намуда дар истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ ва насби панелҳои офтобӣ саҳми арзанда гузоранд. қабул гардидани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон имкон фароҳам сохт то дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон талафоти нерӯи барқ 9% кам гардад. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон чун дигар минтақаҳои мамлакат баҳри расидан ба таъмини пурраи истиқлолияти энергетикӣ қадамҳои устувор гузошта, вазъ дар ин самт сол то сол беҳтар гардида истодааст. ин аст ки айни ҳол дар қаламрави вилоят 13 нерӯгоҳи обӣ, 4 нерӯгоҳи офтобӣ ва дар доираи лоиҳаи электрофикатсияи деҳот сохтумони нерӯгоҳҳои обию барқӣ ва бодӣ идома доранд. баъди қабул гардидани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят ва ширкати Помир Энерҷи саъю талоши зиёдтарро ба харҷ дода, дар натиҷаи санҷишҳои пайдарпай дар вилоят 9% талафоти барқ кам шуда, дуздии барқ вақтҳои охир ба қайд гирифта нашудааст. бо ташаббуси бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади тақвияти асосҳои ҳуқуқии мубориза бо қонуншиканӣ дар ин самт санаи 19 марти соли 2025 дар ҷаласаи навбатии иҷлосияи якуми маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйири илова ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба тасвиб расид. зарурати ворид намудани ин тағйирот бо кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аз он иборат буд ки истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ
дар солҳои охир афзоиш ёфта ба амнияти энергетика ва иқтисодии миллӣ зарари ҷиддӣ расонид. пешгирӣ ва танзими ин амали номатлуб танҳо бо чораҳои маъмурӣ имконпазир намуда, аз ин рӯ бо дар назар доштани талаботи замон истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ ҳамчун ҷиноят муайян карда шуд. ҷиҳати кам кардани талафоти қувваи барқ масъулони соҳаи ширкати барқӣ пайваста чораандешӣ намуда, аз солҳои аввали фаъолият таъминоти муштариёнро бо таҷҳизоти замонавии ченкунии сарфиёти барқ зери назорати қатъӣ қарор дода, дар миқёси вилоят зиёда аз 37948 ҳисобкунакҳои нави электронӣ васл шуданд. Чунин тарзи кор имконият фароҳам овард, ки ҳодисаҳои истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ аз тарафи муштариён пешгирӣ карда шуда ба коҳиш додани сатҳи талафоти қувваи барқ мусоидат намояд. самти дигари пешгирӣ аз талафоти барқ ин ҷорӣ намудани системаи биллингӣ дар ширкати Помир Энерҷи мебошад. тибқи тағйироти нав, ки ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 апрели соли 2025 қабул гардидааст, ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи навбатии махсус, яъне моддаи 253 иловаи 1 вайрон кардани қоида ва меъёрҳои истифодаи қувваи барқ илова карда шуд. мувофиқи ин модда агар аз берун дахолат намудан ба таҷҳизоти ҳисобии барқӣ ва тағйир додани он бо мақсади насупоридани маблағи истифодаи қувваи барқ, инчунин истифодаи қувваи барқ бепайвасткунӣ ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ агар чунин кирдор дар давоми 1 соли пас аз татбиқи ҷазои маъмурӣ содир шуда бошад, бо ҷарима ба андозаи аз 365 то 547 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ва муҳлати то 3 сол ҷазо дода мешавад. طبق اجرای نقشه چاره‌بینی‌های معین و تامین ثمراناک استفاده‌بری نیروی برق از جانب مشتریان با اشتراک گروه کاری نمایندگان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه کولاب و دیگر مسئولان ساحه در ناحیه واسع ولایت ختلان کارهای سنجشی و چاره‌بینی‌های معرفتی برگزار گردید. аз ҷониби намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кулоб оид ба иҷрои раванди бемушкилӣ пасисар намудани зимистони солҳои 2025-2026 коҳиш додани талафоти нерӯи барқ ва доир ба ҷараёни татбиқи дигар ҳадафу тадбирҳои зарурӣ дар шабакаҳои барқи ноҳияи восеъ дар яҷоягӣ бо иштироки масъулини соҳа корҳои санҷишиву назоратӣ ва тадбирҳои оммофаҳмонӣ амалӣ карда шуд. натиҷаи санҷишҳо муайян намуд, ки вобаста ба ҳолати баъзе аз трансформаторҳо дар ҳудуди кӯчаву маҳаллаҳо ва муассисаву корхонаҳои ноҳия бо назардошти талаботи техникӣ ва мавзеи ҷойгиршавӣ як қатор норасоиҳо камбудиҳо ошкор гардиданд. ҳамзамон сутунпояҳои чӯбини хатҳои барқии ҳавоӣ дар баъзе аз кӯчаву маҳаллаҳои ноҳия, гузариши ноқилҳо аз байни шохаҳои дарахтон ва дар ҳолати расиш қарор доштани онҳо ва дар чунин мавзеъ ҷойгир будани баъзе трансформаторҳо, ки аз хатар орин нестанд, аз мушкилоти дигарест, ки дар рафти санҷиш ошкор гардиданд. طبق معلومات عین حال تلفات نیروی برق در ناحیه واسع 27.2% را تشکیل می‌دهد که نسبت به نشان دهنده‌های اولی سال روان سطح تلفات کاهش یافته است. تا حال به طور پررو اجرا نگردیدن نقشه آمادگی به دوره زمستان را مسئولین چنین شرح دادند. طبق نقشه چهاربینی آمادگی به دوره تیرماه و زمستان سال‌های 2025-26 که در شبکه‌های برقی ناحیه واسع 19 بند را در بر می‌گرفت، تا امروز زیاده از 75% نقشه چهاربینی با پورگی اجرا شده است. سبب اساسی با پورگی تا امروز اجرا نگردیدن نقشه چهاربینی آمادگی به دوره تیرماه و زمستان سری وقت دسترس نگردیدن موادهای ضروری می باشد. در حالت رسیدن موادهای ضروری ما می توانیم که همه شبکه را با زمستان در پیش ایستاده آماده سازیم. дар идомаи корҳои санҷишӣ бо иштироки намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кулоб бо мақсади баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии аҳолӣ дар муассисаву ташкилотҳои ноҳияи восеъ оиди пешгирии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, коҳиш додани талафот, инчунин таъмини самараноки истифодабарии қувваи барқ ва сари вақт пардохти маблағи барқи истифодашуда корҳои фаҳмондадиҳӣ баргузор шуд. дар раванди чорабинии маърифатӣ доир ба моҳияти тағйиру иловаҳои воридшуда ба Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ва Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон маълумоти муфассал дода таъкид доштанд, ки риояи талаботҳои қонунгузорӣ дар рушди иқтисодии мамлакат ва расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ мусоидат намуда, сарфакорона истифодаи нерӯи барқ ва пешгирии қоидавайронкуниҳо омили муҳими баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум ба ҳисоб меравад. вобаста ба татбиқи ҳадафҳо оянда низ чунин чорабиниҳои маърифатӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳо идома дода мешавад.
тамошобинони азиз, инак таваҷҷӯҳ намоед ба чанд хабар аз хориҷи кишвар дар таҳияи ҳамкоронамон. бо дар назардошти афзоиши сайёҳӣ дар шаҳрҳои машҳури Токио ва Киотои Ҷопон, ин мамлакат навъи ташвиқи сафар ба минтақаҳои камтар боздидмешудаашро ҷорӣ намудааст. Ташкилоти миллии сайёҳии Ҷопон GNTO дар якҷоягӣ бо All Nippon Airways парвозҳои дохилии ройгонро дар тамоми шабакаи минтақавии Ҷопон ба сайёҳони Британияи Кабир ва Аврупо пешниҳод мекунад. Ташаббус, ки аз 24 ноябр то 31 январи соли 2026 идома хоҳад дошт, бо мақсади ташвиқи меҳмонон ба сафар ба минтақаҳои камтар маъруфи Ҷопон ва сабук кардани фишор ба самтҳои серодам ба монанди Киото ва Токио ҷорӣ карда шудааст. Шаҳрҳои машҳури Ҷопон аз қабили Токио ва Киото дар чанд соли охир бо фишори афзояндаи сайёҳон рӯбарӯ шуданд. мувофиқи маълумоти Nippon.com дар соли 2024 36.9 миллион сайёҳи хориҷӣ аз Ҷопон дидан карданд. Ҷопон ҳоло мехоҳад, ки меҳмононро ба минтақаҳои камсайёҳ равона созад ва сайёҳии умумиро тавассути ташаббусҳо ба монанди пешниҳоди чиптаи ройгон ба ин минтақаҳо соҳаи сайёҳиро ба мувозинат дарорад. саноати сайёҳии Булғористон дар соли 2025 рушди назаррасро аз сар гузаронда, аз моҳи январ то октябри соли ҷорӣ 12 миллион сайёҳи хориҷиро истиқбол намудааст, ки ин нишондоди рекордӣ барои ин кишвар дониста мешавад. Бинобар иттилоъ, ҳамкорӣ ба tashabbusҳои нав ба баланд бардоштани рушди сайёҳӣ нигаронда шуданд. Вазорати сайёҳии ин кишвар муваффақияти бесобиқаро ба чанд омили асосӣ марбут медонад. ҳамкориҳои байналмилалии Булғористон дар мусоидат ба рушди сайёҳӣ нақши муҳим бозиданд. Илова бар ин, Булғористон пешниҳод намудааст, ки ҳавзаи Балкан таъсис дода шавад, ки бо талошҳои муштараки сайёҳӣ бо кишварҳои ҳамсоя ба мисли Руминия, Албания, Черногория ва Юнон мусоидат кунад. Истироҳатгоҳҳои баҳри Сиёҳ аз қабили Варна, рекаи тиллои, соҳили офтобӣ ва Несебар ҷиҳати сатҳи баланди хизматрасонӣ иттилоъ доданд, ки ҳам меҳмонони хориҷӣ ва ҳам дохилиро ба соҳилҳои зебои худ ҷалб карданд. интизор меравад, ки ин кишвар ба фасли зимистон омодагӣ дида истодааст. Осоишгоҳҳои машҳури лижаронии он Банскоп, Борвест, Витоша ва Памперово, ки интизори омадани сайёҳони бештар ҳастанд. вазорати сайёҳии Булғористон ҳадаф дорад, ки соли оянда сафи сайёҳонро назар ба имсол боз ҳам бештар намояд. бинандагони гиромӣ, шумо метавонед пас аз чанд лаҳза барномаи нуқтаи назарро, ки роҷеъ ба оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва вазъи гидроэнергетикаи мамлакат таҳия шудааст, тамошо намоед. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилоотии паём. Сарбаланду хонобод бошед.